муштзани соҳибноми меҳан Баҳодур Усмоновро дар соли ҷадид як қатор аз мусобиқаҳои сатҳи баланд интизор аст. ин муштзани 26-сола кишвар ба хотири баромади арзанда ва расидан ба дастовардҳои беназир тамрину омодагиҳои худро идома дода истодааст. айни замон тамрину омодагиҳои мафсуф бо ҳамроҳи мураббиаш Мирзо Шамсиев дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 шаҳри Душанбе ба роҳ монда шудааст. қайд кардан зарур аст ки муддати 9 сол мешавад Мирзо Шамсиев дастпарвари хешро дар ҷодаи бокс роҳнамоӣ мекунад ва таи ин солҳо устоду шогирд пастиву баландиҳои ин риштаро пушти сар намуда чандин ҷоизаҳоро аз дохилу хориҷ соҳиб шуданд. ба хусус соли сипаригашта барои Баҳодур Усмонов яке аз солҳои хотирмон буд, зеро саҳифаи бокси меҳан ба шарофати ин муштзани далер варақгардон шуд. дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба бокс ки дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Узбекистон доир гашт, Баҳодур Усмонов нишони биринҷӣ ба даст оварда баъди 12 сол дигарбора аз қаҳрамонии ҷаҳон ба Тоҷикистон медал овард. Вазнаша ходи туғри карда истодем, техника тактикаш уже соз шуд. Як аз гуфтанд ки травма хӯрдагӣ буд, лат хӯрдагӣ буд. Дуюмаша отказ худашон кардан боксёри Казахстон. И сеюм боксёр ҷумҳурии Озарбойҷон. Ин кас дар олимпиада иштирок кардагӣ, чемпиони ҷаҳон вақташ ба шудагӣ тайёрӣ дида истодем. 16 феврал дар қасри теннис ва маҷмӯи варзишии обии шаҳри Душанбе чорабинии навбатии шоми бокс баргузор мешавад. ин нахустин мусобиқаи дар соли 2024 ба ҳисоб меравад ки Баҳодур Усмонов дар он иштирок хоҳад кард. лозим ба ёдоварист ки моҳи октябри соли сипаришуда шаҳри Душанбе мизбони чорабинии шоми бокс гардида буд. онҷо Баҳодур барои ба даст овардани унвони қаҳрамонии WBO бо муштзани тайландӣ Манат Сопатев рақобат намуда ғолиб шуд. ҳарифи Баҳодур Усмонов дар мусобиқаи навбатии муштзани тайванӣ Ла Чуэн маҳсуб мешуд, вале чанде пеш хабар расид ки ин варзишгар ҳангоми тамринҳо ҷароҳат бардошт ва аз рақобат бо муштзани мо даст кашид. баъдан Ассотсиатсияи байналмилалии бокс Ҷавид Чалабиевро рақиби Баҳодур интихоб намуданд. ин варзишгари 31-солаи озарбойҷонӣ дар корномаи варзишии худ як маротиба қаҳрамонии ҷаҳон ва як дафъаи дигар ғолиби бозиҳои ҳамбастагии исломӣ шудааст. ҳамакнун ин ду муштзан шоми 16 феврал дар вазни 63,5 килограмм барои ба даст овардани камарбанди қаҳрамонии Осиё рӯи ринг мебароянд. чизе ки ба ҳама маълум аст, рӯзи 16 дар пойтахтамон шоми бокс мешавад. тайёрӣ нағз аст. рақибам аз давлати Озарбойҷон аст ки вай чемпион мешудагӣ, мусобиқаи исламский чемпион шудагӣ. хеле пурқувват аст. мо бо ҳамроҳи мураббиам тамринҳои шурӯъ карда тайёр шуда дар рӯзи 16 худамонро нишон медиҳем. ҳарифҳои ман ҳамаш пурқувватанд. рохатгирӣ, мусобиқаи рохатгирӣ хеле барои ман қиин мешавад. мо кӯшиш мекунем ки рохатро ба даст биёрем. асосан соперникҳои рақибои ман аз давлати Қазоқистон, Узбекистон аст. ба ёрам рохат ба даст овардагӣ нестанд. мо кӯшиш мекунем, мо бо ҳамроҳи мураббиам боксҳои вайро тамошо карда машқ карда истодаем ки чӣ хел қадри вайо кор кардан дар майдон. ба истиснои мусобиқаи шоми бокс яке аз ҳадафҳои муҳими Баҳодур Усмонов ва мураббиаш Мирзо Шамсиев дар соли кунунӣ ба даст овардани рохати бозиҳои Олимпии Париж 2024 мебошад. чун ширкат кардан дар ин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ орзуи ҳар як варзишгар аст. сар аз оғози моҳи март дар кишвари Италия марҳилаи интихобии бозиҳои Олимпӣ шурӯъ мешавад ва соҳиб шудани зинаи ифтихорӣ дар ин чорабинӣ барои Баҳодур Усмонов имкон медиҳад ки бокси меҳанро дар бозиҳои Олимпӣ муаррифгар бошад.